тамоми узви дарунаи инсон аз стумура вобастагӣ дорад. яъне тамоми узви инсон аз стумура ғизо мехӯрад. мо ташвиқот кардем ки шахсе ки ба обозӣ машғул ҳаст ё ки ба варзиши сабук машғул аст, стумураи онҳо намешинад, онҳо солим ҳастанд. на танҳо стумураи онҳо солим аст, балки узвҳои дарунаи онҳо солим ҳастанд. а вақте ки инсон ба варзиш машғул намешавад, ба обозӣ машғул намешавад, дар ташвиқоти худ мо дидем ки аз синни 40-45 сола боло устухонҳои инсон мешинанд. вақте ки устухон мешинад, устухон паҳм мешавад. вақте ки устухон паҳм шуд, торҳои асаб рагу пайвандро зер мекунад. вақте ки торҳои асабу рагу пайванд зер шуд, гардиши хун беҳад суст мешавад. ҳар як узви инсон ки аз стумура ғизо мехӯрад, кори узви дарунаи инсон ҳам суст мешавад. вақте стумурои гардан мешинанд, остеофитҳо пайдо мешавад, устунҳо паҳм мешаванд ё грижа пайдо мешавад, ба мағзи сари инсон халал мерасонад, ба гардиши хуни мағзи сар халал мерасонад, фаҳмиши инсон кам мешавад, тарс дар вуҷуд пайдо мешавад, астихандрози гардан ба амал бисёр меояд, чашмҳо хира мешаванд, нафастангӣ мешавад ва оҳиста оҳиста ба дил зарар мекунад ва ду дастонро метавонад ҳам шох кунад. вақте ки устухонҳои тахтапушт менишинанд, вақте устухони тахтапушт мешинанду паҳм мешаванд, онҳо рагу пайвандҳоро зер мекунанд. вақте ки рагу пайвандҳо зер шид, хунгардиш суст мешавад. ин лаҳза ҳам дастҳоро дарманд мекунад, шушро дарманд мекунад, узвҳои дарун, ҷигару талхаро дарманд мекунад, зарари калон мерасонад. вақте ки устухонҳои миён мешинанду остеофитҳо пайдо мешаванд ё ки устухон паҳм мешавад, он лаҳза узвҳои дарунӣ ҳам мардина, ҳам занона, ҳам пешобдони марду зан, ҳам бачадони занҳо беқувват мешаванд, яъне бемор мешаванд. узвҳои мардонагии мард беқувват мешавад, яъне вақте ки гардиш ки кам мешавад, ба узвҳои дарунӣ зарари калон мерасонад. торҳои асаб шамол мехӯранд, дард ба зонуҳо меравад, дард ба косҳо меравад, дард ба пойҳо меравад. тамоми узви инсон аз стумра вобастагии калон дорад. вақте ки мо стумраро солим нигоҳ мекунем, тамоми узви ҳам дарунаву ҳам стумраи мо солим мемонад. дар таҷрибаи корӣ мо бисёр дидем ки вақте ки стумраи аз ҳама охирон панҷум ва шашуми инсон менишинад ва паҳм мешавад, торҳои асабро ва рагу пайвандҳоро зер мекунад, дар он лаҳза хунгардиш ба пойҳо кам мешавад. вақте ки хунгардиш ба пойҳо кам шуд, дар он лаҳза ҳам коксартроз пайдо мешавад, ҳам артрози зонуҳо пайдо мешавад, ба чандин бемориҳои дигар одам гирифтор мешавад. барои ҳамин агар ҳар касе ки хоҳад саломатии худро пешгирӣ кунад, он кас бояд ба варзиши сабук машғул шавад, кам кам ба турник овезон шавад ва ба обозӣ машғул шавад. вақте ки шумо аҳамият наметен, баъд аз 40-45 ин бемориҳо ба шумо гирифтор мешаванд ва бо ин бемориҳоро танҳо бо маҳси мануалӣ ва бо маҳси нуқтавӣ тобат карда мешавад. ин ҳамаи амалҳоро мо ташвиқот кардем ва таҷриба бурдем ва таҷрибаи корӣ дидем ки дар ин ҳолат танҳо машқи сабук, варзиши сабук, обозӣ ва маҳси мануалӣ ва маҳси нуқтавӣ дар кор мешавад. касе ки аз ин касалҳо кӯҳна мекунад бемориро, он вақт тобати вай хело давом мекунад. ин даро соз намешавад ва хело давом мекашад.
ва дар таҷрибаи корӣ мо дидем ки ва ташвиқот бурдем ки коксартрозу артрози дараҷаи сеюм бо табобати маҳси мануалӣ ва бо табобати маҳси нуқтавӣ ва гиёҳдармонӣ шифо меёбад. аз дараҷаи чорум ҳатман ба ҷарроҳӣ меравад. барои чӣ коксартрози дараҷаи чорум ё ки артрози аз дараҷаи сеюм боло танҳо ба ҷарроҳӣ мераванд? барои он ки вақте ки касалро бисёр кӯҳна ибад мекунем, устуғон монанди пахта мулоим мешавад, яъне хунукияш бисёртар мешавад. устуғон ба устуғон мешакад, молиш медиҳад. вақте ки устуғон ба устуғон молиш дод, устуғонҳо паҳн мешаванд ва сари устуғон некроз пайдо мекунад, хурда мешаванд. дар ин лаҳза дигар табобат намеёбад, ҳатман ба ҷарроҳӣ меравад. аз шахсе ки хоҳад ки солим бимонад, ҳатман бояд ба обозӣ машғул шавад, камкам ба турник машғул шавад, ба варзиши сабук ва баъди 40-45 беҳад дер мешавад. ҳар шахсе ки хоҳад солим бимонад, вай бояд гардиши бадани хунро зиёд кунад. вақте ки гардиши бадани хун зиёд мешавад, тамоми узвҳои ҳам дарунаи инсон, ҳам устуғонҳои инсон бо қувват мешаванд, қувват мегиранд. хун тунуктар шавад, агар тамоми узвҳои инсонро ба қувват мекунад.